рӯзатон ба хайр башоди дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сиҳати саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозим хубем. чӣ хеле ки дидестед дар инҷа ман фатир кардам ба алафҳои баҳорӣ ва пиёз, алафи кӯҳӣ. чӣ хеле ки 2 рӯз пеш гуфта будам ки шаварам рафтагия ку омадиянай ку чӣ овардиям алаф овардиям. ӯзи нишон метем алафора хрустяша ба маззак тайёр шудайна. биёед ҳамқа бӯи хушрӯ кадестая ки касе карабчака медона. каравчак навай катикадагиён баъд алафоро ман реза кардам аллакай. наира мо молӣ мегем. ак намедонам дигаро чӣ меган. мо молӣ мегум оша. наиш каравчак реза кардамшона. иқак дар холодильник бомондагиён барои ягон хӯрок тайёр кардан. оши тупай, оши бирдай, шулай барои ягон чида алафи кӯҳӣ настаяши бӯшам қахшурӯй ҳастае ки инам хеле хай гуфтам шумодам камтарак нишон битем. инҷа реза карда мондам. қоқ мекунам шаяд дар соягӣ қоқ кунӣ бениҳоят созайда барои мо дар ҳаминҷа мондагиам. дар афтоб не берунам афтоб нестай борон задестай. инам хеле хай фаризарам овардан. фаризаро овардан дина бега гуфта будам видео мекунам ки нашид барое ки уҷода хехтон медонед ки қишлоқ овповай дастоша дар овпов зада боша ҳам худаш ами кӯдакои мо чӣ хеле ҳастанд ами берун буброянд сулфашон мегирад. сулфа гирифтагиаша я намуд сулфаи вазбин гирифтаиша касал барои мо видео накардам. дина омад ёд кардам то намега. хеле хай 2 рӯз бема истодай 2 шаву 3 рӯзон. ин торти зебову дилкашро мо ба як дӯструяки азиз ки имрӯз 8 сола мешавад тайёр кардем бо хоҳиши модарҷонаш ки дар ғарибӣ аст. ва сараввал мо ин бачаҷонро ба рӯзи зодрӯзаш табрик гуфта аз даргоҳи илоҳӣ ба ӯ умри дароз тани сиҳат ва дар дил чӣ орзуе дорад бигзор ба орзуҳояш расад ва нормбардори падару модар гардад ва аз забони модари ҷонаш ки хело пазмонаш аст чунин суханҳо гуфтаниям. замоне ки ту ба дунё омадӣ олами ман дунёи ман рангину гуворотар шуд. ғамҳо дур шуданд. нури хуршед ба чашмам рахшандатар. зиндагӣ ширину рангинтар шуд. ба худое ки туро ба ман ато намуд шукрона мекунам ва дуои ҷонатро мекунам ки ҳамеша саломату сиҳатманд бошӣ. орзу дорам муваффақиятҳоро хурзандияҳоро бубинам. таваллудат муборак ҷигарбандам. чу саъдӣ пир гардӣ кам набинӣ. чу ҳофиз шод бошӣ ғам набинӣ. чу ҷомӣ дар дилу дар дида бошӣ чу сина оқилу фархонда бошӣ. дӯстони азизу меҳрубон, шумо ҳам метавонед дар ҳамин таги комментария ки комментари мо ҳама вақт ҳуй мондагием метавонед табрикоти худро бинависед ба ин дӯструяки азиз. модарҷонаш ҳатман дуромада тамошо мекунанд. ин торта боша ба шаҳри ҳисор бурдам бигем ҳисори бостонӣ. ман намедонам чӣ хеле шаварам хай мебарад. то охири влог бо мо бошед. дӯстони азизу меҳрубон, иними коробкаро ҳоли ман нишон метем тунай. ин торт 6 кило тайёр кардагием ака ба дили хумон некем. 6 кило зиёдтая 7 кило астая 7 кило бори настая қади ин коробка эро биохоя думаҷав астая чилайда қадуша инамиро дара бардошта бурдаша то ҳисора. ман намедонам ин чӣ хел мебара. оз мебарам гуфтестай хай айҷа такси то пеши таксио ҳисора мебара бо хай дар уҷа дар такси мешинад. сера оно рост ба ҳам такси мери ҳисор дура ё қариб. ман намедонам хиёл мекунам ҳисор дура.
боваю отдельно такси дорам. Гуфтам ки не мерам ба ҳамон я такси гап мезанем 33 мебара хай чанс мебушава. Инам хеле раҳмати калон мегӯям дами хоҳар барои марам тӯҳфа рӯй кард дар баҳор. хай барои шумо ночизам бошад дам хурсанд мешавадам. инам хеле хай тайёр кардем. мебара насиб боша иншаллоҳ. ҳозир саҳри рӯза чихеле ки хай ҳаман медонед пага мерава саҳаркати шаваром Россия барои аму ҳозир саҳаркати бурда метия бо ковид ба супорӣ мера. Короче рӯз намебинем шо гӯё ки ҳамин ҳозир рафт шаварима Россия ҳамин торт кати. хеле хай то охир бо мо бошед. мумкин видео мекуна кам авус омаданаш ба ма добавид мекунам дар видеом. дӯстони азизу меҳрубон, як пироки мокрия ки ба маззак бигем Соня пухтай ай маҳсулотҳои дурани холодильник ба маззакай ба нигоҳ ки чӣ хеле ба маззае ҳастай ки дар дарунаш ҳам маҳсулотҳое ки дар дари холодильник буд ҳаваё қаймоқ, шир, варенӣ, шакар, тухм, орд. ҳамин қачи дохтагием дӯстони азиз ҳамин хел шидай тайёр кардак хурдест яъне нимша ҳамин қаша гирифта хурдест яъне ҳамин қадигаш барои боқети чой мехӯрем. баъд иҷода бо ма зуворла гирифтагием 2 донак зуворача гирифтам барои хонум мекунам ба алаф ба гӯшт ардараш ба маззак мекунем абетида насиб боша ҳамиро мекунем мехӯрем. хонум дар духовка мекунам ранги самбуса ба тарзи осон бугем самбуса хеле мекунам. хай алафҳои ма қариб ки қоқ шуда видеои чандрӯза ардараш када мепартом. инам хеле хай дӯстони азиз иқа ки алафа монда будам бугем ибо мо испалоқ мегем одамо спалоқ мегӯянд аму каравча кам дора ҳам хеле харидагӣ будам дар холодильник буд свеж як истодагиай ҳаму кати хай хулас инам иҷо ҳозир ма тинак мекунам мепечонам мепаза бо нишони тимтона. дӯстони азизу меҳрубон, инам хеле хай хонуми мо пухтай ҳозир мегирамаш мебурам даруншам нишон метиям чӣ хеле ки иҷода уҷода намеоя барое ки намедонам барои чи инҷо сурха ки хушрӯя инҷо сафедак меоя. ма дар болош ягон тухм накардам ягон рӯған накардам фақат камтарак ов кардам тамом. ба маззаки варақака ки хушрӯяк меоя кадоме ки хаям хеле кадаги нестай як бор ма када будам дига як додам нависта ки эва як бухӯри жлудкадар меши туда суда и тинакай ҳичи намеши дӯстони азиз тинакакай просто ҳамин лавлавакош камтарак тинак намеша ва ҳеҷ гап надора вай сахт меқапад ранги самбуса меоя. ҳозир ман мегирам бо нишон метиям. инам хеле хай хонуми мо тайёр шид сочни хушрӯ инаиш дуюмаш кадаги будам хушрӯяк хай ҳардашам тайёр шидай. ҳозир чака ов мекунам чакаи тоҷикӣ баъд насиб боша ба мо иштиёи таом. дар ҳаминҷо боша хай влога ба поён мерасонем. то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори алайки мо ва шумо бошад. хайр дӯстони азиз.